салом алейкум дӯстони азиз, бародарои қадрдон ва подписчикои муҳтарам. Блогер кист ва чӣ бояд кунад? Ва дӯстони азиз, ҳамин касеро шумо дар интернет мебинед ва боварӣ дорем ки 50% не 80% дан касеро дар интернет бибинед вай блогера мегӯед. Не бародари азиз, дар инҷа блогер дигай, ҳунарманд дигай, ютубер дигай, тиктокорист, тикток мегӯед, чӣ мегӯям тикток охи. Ман ростия дорам тиктоку кам дар кам медорам. На мақсад дар тикток бояд чӣ хеле кунам, мақсаду инстаграм дига чи ай ва ма шумода блогера яктакта мефаҳмонам ки блогер бояд чӣ кор кунам, блогер ки ай. Яташ маём, ма блогер нестам, ма як ҳунарманде ки ҳамин чӣ коре ки ман худам мекунам, ихел бигем ҳунари худам мехоҳам ки нишон битам. Ҳамчун ҳунарманд, актёр хондам, мара касбам актёр ай, ма блогер шида наметавонам. Блогер дигай, блогер меоям мара барнома як блокак мекунад, дига одам мегира блокак мекунад, дига одам 3-4 кас як ҷоя мекунад, мешава як блог дар каналаш мепартояд ва мешава блогер. Он мақсад ютуберист дига, бо ютубер одаме ки хача ман нишона мета дар ютуб сару кор дор, аммо корора ҳало дал мекунад, он ютубер мешавад. Блогер худаш бояд журналист боша ки ҳама тарафо ҳамин айҳодаи ҳама кори ҳамин ютуб буброяд. Ва баъд мегам пешай пода чанг нандоз. Ма як барномак дорам, ина чӣ хеле ки бобои қанда дидем, рафтем ай ҳола аввалош хабар шидем, гуфтем ки ту чӯба блогер шидӣ? Гуфт ма вақте ки пенса баромадам, ҳама кори дунёиро кардам. То ҳамин сола ма кор кардам, вақте ки ина пенса баромадам, дига кори сабук, кори мақсад чӣ ма ҳамиро дидам, ай шавқи дил ма хестам блогер шидам. Ай шавқи дил ма. Ана як хеле одам мумкин ай камбағалиш маҷбур кард хуша ки блогер шававу зиндагиша пеш бубара. Як тай дига ана барои ҳамиқа ма пеши ҳар як блогеру, пеши ҳар як ҳунарманд мерам мепарсам ки барои чӣ хита дар интернет партофтӣ, барои чӣ ту хости ки интернета популярни бошӣ, барои чӣ ту блогер шидӣ. Яъне як барномаак мекунем бародарои азиз, номаш блогер кист ва бояд чӣ кор кунам. Мақсадам хеле ном мемонем. Шумо дар комментариё бинависед ки ма пеши ки барам, айки саволҷавоб кунам. Албатта як ҷоя шида мерем пеши ҳамӯ, ма ба навор мегирам, дар канала мепартом, шумо тамошо кунед ва ай ҳамин кор бохабар бошам ки блогер кияю, ҳунарманд кияю, дигаву дигаш кияй. боқӣ сарбаланду хонобод бошед, худованд нигаҳбонтон. Шумо бо мо бошед, албатта ки барномаҳои наву ҷолиб пешкаши шумо мегардонем. Зинда бошед.